бо садо додани суруди миллии ҷумҳурии Тоҷикистон конференсияи 14-уми ғайринавбатии ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар вилояти Суғд оғоз шуд. Раёсати кории конференсияи 14-уми ғайринавбатии ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар вилояти Суғд дар ҳайати 5 нафар таъин гардид. Конференсияро раиси кумитаи иҷроии ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар вилояти Суғд Матлуба Амонзода ифтитоҳ намуд. Сипас Дилафрӯз Саидӣ оид ба корҳои ташкилии конференсия маълумот дод. дар конференсияҳои кумитаи иҷроии шаҳру ноҳияҳо интихоб карда шуданд. вакилони конференсия намояндагони мухталифи соҳаҳои хоҷагии халқи вилоят буда аз тарафи конференсияҳои шаҳру ноҳияҳо ҳамчун фаъолони ҳизб ваколатдор карда шуданд. вакилони конференсия шахсони касбу кори гуногун аз ҷумла раисон ва муовинони раисони шаҳру ноҳияҳо, омӯзгор, шифокор, олимон, коргарон, роҳбарони корхонаҳои муассисаҳо, соҳибкорон ва хизматчони давлатӣ мебошанд. аз ҷумлаи вакилон 356 нафар тоҷикон ва 26 нафар ӯзбекон мебошанд, ки аз гуногун миллатии ҳизбамон шаҳодат медиҳад. вакилони конференсия шахсони синусоли гуногун буда ҷавонони синусолашон то 30 сола 24 нафар, аз 30 то 40 сола 134 нафар, аз 40 то 60 сола 192 нафар ва аз 60 сола боло 32 нафар, доктори илм 5 нафар ва номзадҳои илм 25 нафар мебошанд. Матлубахон Амонзода раиси кумитаи иҷроии ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар вилояти Суғд зимни баромади худ таъкид кард, ки кумитаи иҷроии ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар вилояти Суғд баҳри амалӣ шудани орзуву омоли халқ фаъолияти ҳамаҷониба намуда дар маъракаҳои сиёсӣ, хусусан интихоботи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар сатҳи баланд корбариро ба пеш мондааст. мақсади асосӣ дар сатҳи баланд ва шаффоф гузаштани маъракаи сиёсӣ мебошад. аз рӯи таҳлилҳо шумораи умумии ҳизбиён моҳи январи соли 2020 145647 нафарро ташкил кунад, дар моҳи августи соли ҷорӣ бошад ба 148546 нафар расидааст. ҳозирини анҷуман, қаблан мехоҳам зикр кунам, ки ҳар як амал ва ташаббусу ибтикороти мо аз суханони ҳикматомези сарвари муаззами ҳизбамон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо халқ наздик бошед, дар канори мардум ҳамнафасу ҳамнавои онҳо бошед, сарчашма гирифта дар натиҷаи ҳамдигарфаҳмии амиқ ва ҳамкориҳои пайваста ба натиҷаҳои назаррас ноил гардидем. дар ин давра ҳамкории кумитаҳои иҷроия бо мақомотҳои маҳаллии ҳокимияти давлатӣ густариш ёфта, тадбирҳои ҳизбӣ ва ҳукумат ба таври муштарак амалӣ карда шуданд. дар навбати аввал бо изҳори қаноатмандӣ мехоҳам таъкид намоям, ки воқеан дар тамоми арсаҳои фаъолияти хеш мо дастгирии кумитаи марказии ҳизби халқи демократии Тоҷикистон ва мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд шахсан муҳтарам раиси вилоят Раҷаббой Аҳмадзодаро эҳсос менамудем ва маҳз самараи ин ҳамкориҳо имкон дод, ки мо ба натиҷаҳои назаррас ноил гардем. Нори Худоёр ва сарвари осорхонаи бостоншиносии Панҷакент Саразм дар ҳайати раёсати конференсияи 14-уми ғайринавбатии ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар вилояти Суғд иштирок дошт. ӯ таъкид кард, ки дар натиҷаи сиёсати хиратмандони президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тамоми соҳаҳои хоҷагии халқ рушду нумӯ намудаанд. аз ин рӯ дар маъракаи сиёсӣ ҳама якдилу якмаром фаъолият намуда баҳри осудагиву оромии кишвар саҳм гузор бояд шуд. пешвои муаззами миллат дар эҳёи фарҳанги миллӣ, хоса эҳёи ёдгориҳои кӯҳан, саразми 5500 сола, омодагоҳо ба ин ҷашни муқаддас, саҳми ҳизбиён дар дунё аз насозии ёдгорӣ, тадқиқотҳои илмӣ, ковишҳои бостоншиносӣ, дастовардҳои он ибрози ақида намоям. Асрор Латифзода муовини раиси ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар ин чорабинӣ баромад намуд. Мавсуф таъкид намуд, ки аъзои ҳизб шахси тасодуфӣ набуданаш лозим. гурӯҳҳои таблиғотиву ташвиқотӣ ҳангоми фаъолияти худ ҳатман аз дастовардҳои солҳои истиқлолият ёдовар шаванд, зеро дар муддати кӯтоҳ тамоми соҳаҳои хоҷагии халқи кишвар густариш ёфта, ҷумҳурии Тоҷикистон дар арсаи ҷаҳон муаррифӣ гардид. имрӯз фикрҳои холию суханони холӣ ба ҳеҷ кас лозим нест. барои чӣ мухолифи мо метавонад бо мо муборизаи гӯем ки тезитун барад? дар баъзе ҷойҳо гурӯҳҳои таблиғотии мо хеле афсӯсанд ба хотири он ки ҳамин рақамҳоро намедонанд. вақте мо шумо ба назди мардум ба назди сокинон меравем, бояд донем ин чизро тайёр бошем
бояд бигӯем ки имрӯз тоҷикистони мо бо кадом заҳмат бо кадом гӯем ки меҳнатҳои бепоёни сарвари давлат ба ин рӯзҳо омадааст. дар куҷо имрӯз камбудӣ нест, дар ҳар як оилаи мо камбудӣ аст. имрӯз ҷомеаи мо хеле ҷомеаи гӯем ки пешсаф аст. раҷаббой аҳмадзода раиси вилояти суғд фаъолияти ҳизби халқи демократии тоҷикистонро дар ҳаёти ҷамъиятӣ назаррас донист. ӯ афзуд, дар пешбурди фаъолияти ҳизб намояндагони касбу кори гуногун аз соҳаи тандурустӣ, маориф ва дигар аз намояндагони пешбари ҷомеа фаъолият бурда дар давраи пурмасъулият талоши дучанд доранд. таъкид шуд ки бояд дар ҳамҷоягӣ ҳушёрии сиёсиро аз даст надода корбарӣ намудан лозим ва бо ин амали хеш дар таъмини сулҳу субот саҳмгузор бояд шуд. боиси қаноатмандист ки аллакай чанд ҳизби сиёсии тоҷикистон номзадҳои хешро ба мақоми президентӣ пешниҳод намуда аз омодагии худ ба интихобот паём доданд. ин худ гувоҳи он аст ки дар кишвари мо аллакай ҳама гуна даъвоҳои беасоси гурӯҳҳои мухолиф бисёрандешии сиёсӣ тантана дошта ҳизбҳои қонунӣ мутобиқи қонунгузорӣ дар бораи интихоботи президенти ҷумҳурии тоҷикистон озодона ва тибқи муқаррарот барои ширкат дар интихобот омодагии худро изҳор медоранд. мавқеан ҳизби халқии демократии тоҷикистон низ дар ин арса ҳамеша муайян аст. мо бо қаноатмандӣ изҳор медорем ки то ин дам, яъне замони фарорасии интихоботи навбатии президенти ҷумҳурии тоҷикистон, тамоми самту нуқтаҳои барномаи пеш аз интихоботии номзади ҳизби мо ба таври комил мавриди амал қарор гирифт. шаҳру тавзеъҳои муфассали рафти иҷрои барномаҳои мазкурро мо дар паёми солонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон, раиси ҳизби халқии демократии тоҷикистон ҷаноби оли муҳтарам эмомалӣ раҳмон шунидем ва самараҳои онро давоми 7 соли гузашта бо чашмони худ дидем. баъди шунидани баромади вакилон аз шаҳру ноҳияҳои вилоят ба чанде аз раисони шаҳру ноҳияҳо ва фаъолони ҳизб тӯҳфаҳои хотиравӣ ва сипоснома тақдим карда шуд. гузориши Гулҳаё Камолзода ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.